имрӯз ба сабаби дастовардҳои варзишгарони тоҷик дар бозиҳои осиёю ҳанҷоу боз як медали дигар замъ шуд. паҳлавони тоҷик Хайрандеш Муродзода дар рӯзи ҳафтуми рақобатҳои бозиҳои осиёи ҳанҷоу барои Тоҷикистон медали чаҳорумро ба даст овард. Хайрандеш Муродзода дар рақобатҳои риштаи кураш баромад намуда ба гирифтани зинаи сеюм мушарраф шуд. Хайрандеш зери вазни то 66 килограмм баромад карда дар даври аввал бар ҷои ҳадад аз Лубнон музаффарият ба даст овард. пас аз ин ғалаба Хайрандеш рохати даври чорякниҳоиро соҳиб шуда дар ин марҳила бар паҳлавони пурқуввати Муғулистон пирӯзӣ ба даст овард. дар марҳилаи ниманиҳоии мусобиқа Хайрандеш бо Маҷид Воҳид Баримангулу аз Эрон қуввозмоӣ карда мувоҷиҳи шикаст шуд ва ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт. ин нишони дуюми биринҷии Тоҷикистон дар бозиҳои осиёии Ҳанҷоу маҳсуб меёбад. ҳамин гуна дар рақобатҳои вазни 66 килограмм қаҳрамони бозиҳои осиёӣ паҳлавони Узбекистон Артём Штурбабин гардид. Штурбабин дар финал бар намояндаи Эрон Воҳид Бариманлоу Маҷид ғалаба ба даст овард. дар мақоми сеюм ба ҷуз аз Хайрандеши Муродзода ҳамзамон намояндаи Корея Квон Ҷойдек низ қарор гирифт. дуюмин мусобиқаи ман дар шаҳри Ханҷоу мебошад, ки ман дар ҳар дуи он сазовори медали биринҷӣ шудам ва аввалин мусобиқа чемпионати Осиё ва дуюминаш бозиҳои осиё, ки ман дар ҳар дуи онҳо сазовори медали биринҷӣ шудам. миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем, ки ба мо чунин ваъдаҳои хуб доданд ва мо ҳавасманд шудем, кӯшиш кардем ва парчами Тоҷикистон дар ин мусобиқа парафшон шуд. оянда нақша дорем, ки тайёрии худро хуб карда барои чемпионати ҷаҳон тайёрӣ дида ва сазовори медали якум шавам.